ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат, шумо метавонед ки сурат маълумотша дар ватсапи экранда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзади чӣ навор мақсад ки чӣ мошин рӯй кардем, мо чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастай Opel Vectra A 100 зур бо нархи арзон срочно, ҳастай Mercedes-ҳои компрессор, Daewoo Nexi, ҳастай Land Rover Sport солои нав ва мақсад ки нархи арзон кардем. ҳастай дутаи дигар сечкаи объёмӣ ва сечкаи прасои бо нархи арзон ҳастай Daewoo Tico ҳастай бо нархи арзон ҳастай Toyota Mark II ҳастай бо нархи арзон ҳастай Opel хечбек бо нархи арзон, Opel Sedan ҳастай бо нархи арзон ва 21014 ҳастай бо нархи арзон ва дигар мошинои аз тариқи Россия ва аз тариқи Тоҷикистон нархҳои арзон кардем ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем. ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 114 сомони дӯстони азиз. мо бошад навор аз сар мегирд то охираш тамошо кунем. марамат, рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастай дӯстон ки срочно беҳтарин ҳолат мошини якдаста Daewoo Nexi соли бори 1995 ҳастай ки сӯзишфурӯш газ, бензинай, мотори 1.6 литраи, коробка механикаи, ҳолати мошини баъдром беҳтаринай, мошин беҳтарин ҳолат дай. мошин мега ягон кор надорад, хадавоиш мега нав кардагӣ, балон мегад 80%, сӯзишфурӯш мега ҳам газ ҳам бензин мега ҳардаш кор мекунад. саволу ҷавобш кардӣ. мошин ягон детал, ягон сарафида, ягон ҷо кор надорад. мошин беҳтарин ҳолат дай. нархи мошина мегад 14000 мегем бо муомила мегад камтар дигар мегад мекунем соҳибшон ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахшта. Daewoo Nexi светои сафед, балонсоз, хадавоисоз, салон тоза, моторсоз 14000 сомон ҳастай, камтар муомила мешавад. ина бо видеои пурашуда, видеои салон мисол, видеои моторош, видеои тарзи дигар чизоша, яъне ки камера кардаги рӯй кардаги ин ҳастай, метавонед ки тамошо кунед. агар хоҳед ки видео ба звукша дар ватсапшон нависед, мақсад ки ба шумо рӯй мекунанд. дӯстон адета рақамои тисела, рақамои 80, рақамои 21 кор мекунад ва рақамои 3, рақамои 35 ватсап доранд. шахсоне ки мехоҳанд дар ватсапшон нависед, тоқа ватсапай ва 14000 бисёр не камтар муомила мешавад. срочно мега сум дор кард. марамат, дигар маълумоти пураша худтон гирем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастай боадорон ки Opel Vectra соли бори 1993 ҳастай ки сӯзишфурӯш бензини хӯлияи, мотори 1.6 литраи, коробка механикаи, ҳолати мошини баъдром беҳтаринае. 4 та балон мегад 80% дӯстони азиз, хадавоиш мега соз, ҳолати мошин мега соз аст дӯстони азиз, документош мега буштага, не ки пули документош мега мегзарем, яъне ки чӣ мекунем, хоб мошинча дигар соз, фақат ҳуҷҷатш мекунем. хел мошинча соз аст. нархи мошин 32000 сомон аст. боз муомилаи хуб дӯстони азиз дорад. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, совхози чорум, яъне ки чорум совхозда. 32000 сомон аст. биё мошина аз пеш мекад бо муомила мекунем. мошини хеле ҳолаташ хубай, фақат ки документош буштага аст. иша мақсад ки нашо документош камтар, нархи мошина арзон мекунад. 32000 савдо муомилаш дар назди капоти мошин. якумаш рақамои тисел дастии 92-91 кор мекунад дӯстони азиз, рақамои Тоҷикистон. дуюмаш рақамои Россия, ахираш 39-38, инаш да ватсап доранд. шахсоне ки Opel мақсад Vectra хоҳиш мекарданд 100 зур, ина баришо мошинчаи тозак, метавонед ки рафта мошина аз пеш бинед, фақат ҳуҷҷат мекунед, тамом мегиред, ҳай мекунед. марамат, бештар маълумотша гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай дӯстон Mercedes компрессор ҳастай ки соли бори 6 2000 сол ҳастай ки сӯзишфурӯш ҳам газ ҳам бензин, моторош 2 ҳастай, коробка механикаи, ҳолати мошин мега беҳтаринае. мошин дӯстони азиз то моҳи марта ҳуҷҷат дорад, утул кардагиае. 4 та балон мегад 80%, хадавой мегад 60%. ва дӯстони азиз мошинам салонша тоза ҳастай, алишам ба ягон каравани прастои соз боша мегад, болои сумки алиш мекунем ва сумаки нархи мошин 45000 сомон аст, бо муомила дорад. нархи ҳамин Mercedes компрессор 45 та бо ягон сум муомила мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дӯстони азиз, дискакои фасод дӯстони азиз. хоб ин ҳамин рақамои тисела, рақамо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамошон ватсап дорад. бозам мегем алиши ба каравани прастои болоиш мега сумтия. сумаки нархи мошин 45 та муомила дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷат утул кардагӣ ҳастае. хоб дар ноҳияи Файзобод 45 та.
шахсоне ки мехаред маромат занг занед, шахсоне ки ҳам хеле варианти алиши ба карамат доред, маромат метавонед азиз пешкаш кунед, маромат нависед. хоб кадоме ки мисол мошинои фурӯшӣ дорад, ягон замин, хона, квартира хоҳад ки реклама кардан, дар рақамҳои болода 20 мо WhatsApp, имо, Telegram дорем рӯй кунем, реклама мекунем. Лайк азен навор то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Land Rover ҳастае ки соли 46 2013 сол ҳастае ки сӯзишвориш дизел е. мошин мега камтар мега камбудӣ мега расход дора мега дӯстон пули расходча мега мегзарем намедонам чӣ расход доста бошад. яъне ки мошин мега камбудӣ камтар дорад. хоб сӯзишвориш дӯстон ази дизел ҳастае, коробкаш автомат е, мошин мега суд ҳастае, хай салон палон беруна камтар расход дошта, намедонам чӣ расход бошад, худо мепурсен. нархи мошин мега 95 000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. нархи мошин 95 та қарор дар шаҳри Душанбе. ина рақами мегафонии соҳибшум. мошин расход мега дорад, намедонам чӣ расход бошад. шахсоне ки мехаред конкретно маромат занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае, бардронки сечка соли 46 1998 сӯзишвориш газ бензин. объем мотори 1.8 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега задагӣ пӯшидагӣ мега надорад, чашкош мега сода, краска мега тоза, баллон мега нав, кондитсионер кор мекунад, задни камера 5 моҳи дига дӯстони азиз, танировка 2 моҳи дига мекунад, ҳуҷҷаташ мондагӣ ҳастае. хоб нархи мошина мега 56 та мегем, бо агар конкретно харидор бошад мошина мега аз пеш омада бинад, мақсад ки маъқул шид бо муомила мекунем. дискош рамашка, танировка дӯстони азиз 5 моҳ, ҳуҷҷат 2 моҳ, мошин дар шаҳри Душанбе. ина рақамҳои мегафонии соҳибшона. шахсоне ки мехарем маромат метавонед ки занг занед. одамое ки ҳамин навори моро тамошо кардесен, агар ки дар ҳамин навори мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария бинависед ки кадом маркаи мошини ба шумо дар кор ҳастае, то чанд сомона аз куҷо бошад, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо я лайкра дӯстони азиз, дар лайкра дариқ надоред, лайк азанед ва ҳамин силкаи навори моро дар рафиқо дар дӯстотон силкааша подписаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F дар кузифи седан. соли 46 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин е, мотори 1.6 литр, коробка механикае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстон азиз яксола ҳуҷҷат кардагӣ утра мега дорад. дӯстон мошин хай фақат ки нарӯшка кор дорад. дӯстон мошин хай як краска мекунад, ки хелам ҳай мекунӣ. нархи мошин 17500 сомон ҳастае, боз муомилаи хубам мегад мешавад камтар дига. мошин ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодоб, дӯстон тарафи Хуҷанд 17500 ҳуҷҷат утул нав кардагӣ. хоб рақамҳои соҳибшон ҳастае ба вилон, шахсоне ки дар кор бошад метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумоти пурраш агар баллоношам нав буда, хай фақат расход краска 93 сола, инашам ба назар гиред. то қасуми холя мега алиш палиш намешуд, маромат занг занед. дӯстони азиз, кадоме ки мошини фурӯш дорад, хоҳад ки реклама кардан дар рақамҳои болода 20 та WhatsApp, Telegram ҳастае, мошинаи хона чизе бошад рӯй кунем, мо дар реклама фурӯшда мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21014 ҳастае, баъдон ки мошинои советки молодежи чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем, баъри шумо мондем. ВАЗ 21014 соли 46 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензин. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб краскаш мега нав кардагӣ дӯстони азиз, краскаш мега гап нест, маслаша мега алиш кардагӣ несте мега дӯстони азиз, ҳуҷҷат утул ва кардагӣ дӯстони азиз, краскашам нав. нархи мошин 16500 бо мақсад ки муомила дорад. нархи мошин 16500 қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ҳуҷҷат утул дорад ва краскаш мега нав кардагӣ. дӯстон аз дигар маълумотои боқимондаша худо метавонед ки аз рақамҳошон гиред. мошин дар шаҳри Душанбе ҳастае, рақамҳошон мегафон 61 кайси дар кор ҳастае, маромат занг занад. шумо дар ки чӣ мошине ки дар кор бошад дар комментария нависед, мо баъри шумо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback ҳастае, баъдон ки намхели сирхай хоб срочна фурӯшӣ. соли 46 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин е, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 93 не ки салон палон ҳамаш дурун берун, ҳамаш 97 дӯстони азиз. нархи мошин 20 та бо муомила дорад, фақат ки нами светаш камтар ҳам минуса, хай агар маъқултон боша нархи мошина мега 20 та мегем, бо мақсад ки муомила мега мекунем соҳибшон. нашод документ дига чӣ ягон чиз гуфтагӣ нест, мошин мега созае, хай дидесин. хоб қарор дорад дар шаҳри Бухтар. ин рақамҳошон ҳастае, мегафон 15, нархи мошин 20 та, тоқа суми холя алиш палиш намешавад, фақат суми наличкати. мошина мега аз пеш омада бинен, маъқултон шид,
бо гап мезанем. Марама дига маълумотро худо гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. бояд тайяга Mercedes ҳастаи бардорам ки Mercedes-Benz C-Class H-ка соли 46-1995 аст. Ки сӯзишвориш ҳам газ, ҳам бензин. Объем мотори 8 литраи коробкаш механикаи мошинега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинега тоза 1 сола ҳуҷҷат дорад. Утулмегад кардагӣ ҳаст. Аккумуляториш нав, мотор ва балон нав дӯстони азиз. Газ таблетка дӯстони азиз. خب центра замок, салон тоза дӯстони азиз. Нархи мошин 35,000 сомон аст. боз дӯстони азиз муомила дорад. Электропакет, краскаш свежа мегӯяд дӯстони азиз. мошин мега варид надорад. нархи мошин 35 то қасу мехолем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. инами рақамҳои соҳибшунаи то қасу мехолад дӯстони азиз ва мошин мега бисёр не камтар муомила мешавад мега шахсоне ки мехарем марама. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D ҳастаи баъдрон ки сирошдан чихела ки дар комментария бисёр хоҳишид. Toyota Mark D соли 46-1997 ҳастаи ки сӯзишвориш ҳам газ, ҳам бензине. мотораш 2 литраи коробкаш автоматае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат утулмега дорад. нархи мошин дӯстони азиз 18,000 сомон аст. боз ягон сум муомила мешавад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18,000 сомон аст. расходча нагуфтан чӣ камбудӣ дига дорад метавонед ки худтон аз соҳибшон пурсед. инаи рақамҳои билайни соҳибшон ахираш 0408. дӯстони азиз то қад суми холия мега беҳуда мега норад накунед, фақат конкретна харидор. марамат одамое ки боз ҳам мегӯем дар навор агар наёфта бошед мошини маъқулӣ дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар мо пешкаштон мекунем. я лайкира фаромӯш накунед занед, наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшии навбатӣ. дӯстони азиз Daewoo Tico ҳастае ки бо нархи арзонае. сирочта мошини созае. соли 46-1996 сӯзишвориш бензини хӯлӣ экономи дӯстони азиз мотораш 0,8 литри ва вообще кам мехӯрад. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз соза мега хай намхели нарӯшка кор дорад. мисол ки намхели хоҳи краскаш мекунӣ, на хоҳи ҳамин хел ҳай мекунӣ мегардӣ. нархи мошина мегӯяд 8000 мегӯем бо арзон муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодоми шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз. мошин мегӯяд ҳама чӣ мегӯяд дорад. ака ҳама чӣ мегӯяд ҳуҷҷат пуҷҷат дар назар дошта бошанд ҳамин хел ва ай 8000 мегӯяд муомилаи хуб дорад. мумкин 7 мумкин 6 хай бо қатиён маслиҳат мегӯяд мегирем шаҳр. ҳаст рақамҳошо ин Вавилон ахира 42. шахсоне ки мехарен промои занг занед. мошин дар ноҳияи Конибодоми шаҳри Хуҷанди бо соҳи ҳам тараф мешавад. марамат занг занед. боз ҳам мегӯем касе ки мошин, хона, замин, квартира дорад барои реклама кардан дар рақамҳои WhatsApp рӯй мо реклама мекунем. кадоме ки мисол хона мошин харасад дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба вай кас дар кор аст на маркаи мошин нависед дар комментария мо пешкаш мекунем дӯстони азиз. фарқ надорад мисол чӣ маркаи мошин боша мо пешкаш мекунем. шумо дӯстони азиз дастгиртон фаромӯш накунед лайкота занед. хоб ин буд наворе ки мо имрӯз ҷамъ карда тайёр кардем ба шумо пешкаш кардем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.